гуворотар аз ин садоем намерасад ин лаҳза ба гӯши мо, балки дар ақсои олам форантар садое нахоҳад буд аз садои авҷи кори мардони майдони нангу номуси миллат, гаҳвораи тахту бахти фарзандони диёр, ибтидои амалӣ шудани орзуҳои асрорҳои аср дар қафаси синапарваридаи халқи ҷабру таърихкашида, мазраи ҳиммату ҷасорати паҳлавонмардони майдонхоҳ, кафширгарони муҳаббати дар синапарваридаи падару бобоёни ин насли хушбахт, ки ҳар рӯзу ҳар соат ва ҳатто лаҳза ба лаҳза рӯшантар мешавад кору амалашон. пайвандгарии муҳаббати пошхӯрдаи косаи меҳру муҳаббати ҳамсоягӣ ва аз ҳама муҳимаш садоқату боварӣ ба ояндаи рахшону зебои диёру насли ояндаи кишвар, ки равонамонро низ рӯшантар гардондан дорад. авҷи корҳои созандагию бунёдгузорӣ дар кохи нур дунёро дар пеши назари мо зеботару зиндагиро гуворотар ва ширинтар гардонда истодааст ва боварию эътиқодамонро дар соли бисёр азизу гиромӣ ба ояндаи рахшони ин сарзамини биҳиштосо қавитар месозаду қувваи дасту бозу ва рӯҳу танамонро алангаи тоза мебахшад. ифтихор аз истиқлолиятро авҷи тозаи корҳои созандагӣ дар майдони ҳарбу зарб бештар мегардонад дар ниҳодамон. аслан муҳаббати пурсӯзи ватандориву меҳанпарастӣ бояд дар радифи чунин созандагиҳо асоснок карда шавад, ки бешубҳа сарчашма аз истиқлол дорад. аз бо ташаббусу дастгирӣ ва сиёсати хиратмандонаву созандаву бунёдкоранаи раҳбари кишвар ин нерӯгоҳи азим боз ҳам вусъати тоза мегирад. мардум аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ чӣ бадахшону зарафшон, хатлону ҳисор ба ҳам ҷамъ омада зери ливои ваҳдату дӯстӣ ба ҳам фаъолона меҳнат менамоянд. боварӣ дорам, ки нерӯгоҳи барқии обии роҳрӯ ба истифода супорда шавад. дар ҳар як хонадони мардуми тоҷикистон нури раҳмонӣ дида мешавад. муҳаббати осмону ситораҳо, маҳу хуршед, замину коиноти бузург ҳам имсол бароғон аз андоза берун аст. худи табиати афсонкор ҳам дар соли ифтихорӣ ба ин махзани нур муҳаббати хоса дорад. дар талу теппа ва кӯҳ пуштаву марзу буми роғун рӯздармиён файзу сахо мерезад. талу теппаҳо ҳанӯз ҳам сабзпӯшанд. пояндози махмалини меҳру муҳаббати табиат низ интизори авҷи кору созандагиҳои тоза аст ва омодаи ба оғӯш гирифтани дӯстони дуру наздик, хайрхоҳони ободиву рӯшангароии тоҷику тоҷикистон. алҳол тамоми олам таваҷҷӯҳ дорад ба роғун ва аксари онҳо бо нигоҳи пур аз меҳру муҳаббат интизори ҳарчи зудтар амалӣ гаштани ин тарҳи тақдирсозанд, ки он на танҳо хонаву дари тоҷикро рӯшану мунаввар месозад, балки имкон фароҳам меорад, ки осиёи марказӣ ва афғонистону покистон ҳам рушд кунанд. кулли атрофиёни хайрхоҳро хурсанд гардондан дорад ин тарҳи созандаи бунёдгузор, ки мевааш рӯшаниву зебоист, озодиву ободист, созандагиву бунёдгузорист, кафшергарию муҳаббатсозист ва бешубҳа онро ваҳдати сартосарию истиқлолияти комили давлатӣ
رنگ و جلوی تازه بخشیدن دارد و مهر و محبت همدیاران و باوری و اعتقادمان را برای سازندگی ها مکمل ساختن. امروز با بنیاد این مخزن نور تاجیک بار دیگر اثبات کرده ایستاده است که ریشه کینه و کدورت را با آتش مهر و محبت در سینه سنگ ساختن دارد تا نشان دهد که در نهادش غیر از روشنی و گرمی چیز دیگر خاصه سیاهی و سردی راه نخواهد یافت. آخر ما دوام دهندگان اندیشه های علامه های چون میر سید علی حمدانی ایم که گویا محض سر همین طرح تقدیرساز سروده هر که ما را یاد کرد ایزید مرو را یاد داد، هر که ما را خوار کرد از عمر برخوردار باد، هر که اندر راه ما خار فکند از دشمنی هر گل کز باغ وصلش بشکفد بیخار باد. در دو عالم نیست ما را با کسی گرد و غبار، در دو عالم نیست ما را با کسی گرد و غبار، هر کی ما را رنجه دارد راحتش بسیار باد.